бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ширкатҳои навтаъсиси сайёҳӣ як қатор имтиёзҳои андозиву гумрукӣ пешбинӣ гардид. аз ҷумла дар тӯли 5 соли аввали фаъолияташон ширкатҳои навтаъсиси сайёҳӣ аз андози фоида озод гардида ҳангоми воридоти таҷҳизот ва масолиҳи сохтмонӣ барои бунёди иншооти сайёҳӣ, меҳмонхона, осоишгоҳ ва истироҳатгоҳҳои табобатӣ, марказҳои сайёҳӣ ва дигар иншоотҳои сайёҳӣ аз андоз, аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод карда шуданд. ҳамчунин барои воридоти автомошинаҳои нави сабукрав барои истифода дар соҳаи сайёҳӣ меъёри боҷи гумрукӣ ба андозаи 50% коҳиш дода шуд. аз ин имконият истифода бурдан фоида ба даст овардан аст. Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон